мавзӯи нав: ҷамъ ва тарҳи хаттии ададҳои серақама аз даҳӣ нагузашта. Мисоли 122. Тарзи ҳисобро шарҳ диҳед. Дар ин ҷо мисолҳо бо тарзи стунча дода шудаанд ва мо инҳоро шарҳ медиҳем. Дар стуни якум яъне амали ҷамъ аз ададҳои дурақама иборат мебошад. Яъне 78 ҷамъи 11 баробар 89. Ин чӣ гуна ҳисоб карда мешавад? Мо ҳисобкуниро аз тарафи рост аз разряди воҳидҳо сар мекунем. Яъне 8 воҳид ҷамъи 1 воҳид мешавад 9 воҳид. Разряди дуюм разряди даҳиҳо аст. 7 даҳӣ ҷамъи 1 даҳӣ мешавад 8 даҳӣ. Ҷавоб 89. Ё ки мисоли дигараш. Дар ин ҷо 789 тар 118 баробар аст ба 671. Яъне дар сатри якум таршаванда, дар сатри дуюм таркунанда ва дар сатри сеюм ҳосили тарҳ яъне фарқ нишон дода шудааст. Инро низ мо аз тарафи рост аз разряди воҳидҳо сар мекунем. Яъне аз 9 воҳид 8 воҳидро тарк кунем мешавад 1 воҳид. Аз 8 даҳӣ 1 даҳиро тарк кунем мешавад 7 даҳӣ ва аз 7 садӣ 1 садиро тарк кунем мешавад 6 садӣ. Ҷавоб 671. Мисоли 123. Хаттӣ ҳисоб кунед ва шарҳ диҳед. Дар ин ҷо барои намуна мо ду мисолро кор мекунем. ҷавоби мисоли 123 яъне 215 ҷамъи 124 баробар мешавад 339. Инро мо чӣ хел ҳисоб мекунем? Яъне мо боз ҳам аз қисми воҳидҳо ҳисоб мекунем. Яъне 5 воҳид ҷамъи 4 воҳид мешавад 9 воҳид аз тарафи рост менависем. Дуюм 1 даҳӣ ҷамъи 2 даҳӣ мешавад 3 даҳӣ. Пас сеюмаш буда 2 садӣ ҷамъи 1 садӣ баробар ба 3 садӣ. Ҷавоб 339. Дуюм мисол буд 418 ҷамъи 421 баробар мешавад 839. Сеюм мисоле ки мо кор кардем яъне 312 ҷамъи 293 баробар аст ба яъне 2 воҳид ҷамъи 3 воҳид мешавад 5 воҳид. 1 даҳӣ ҷамъи 9 даҳӣ мешавад 10 даҳӣ. Мо бар ҷои 10 нолро менависем. 10 даҳимо ки аз 1 садӣ воридааст мо нолро нависем 1 садӣ дар хотир. 2 садӣ ҷамъи 3 садӣ мешавад 5 садӣ ба 1 садӣ дар хотир мешавад 6 садӣ. Яъне 605. мисоли 124. стунӣ ҳисоб кунед ва шарҳ диҳед. Дар ин ҷо низ мисолҳо аз мисолҳои амалҳои тар ва ададҳои серақама иборат мебошанд. Боз ҳам мо барои намуна ду мисолро кор кардем. ҷавоби мисоли 124. Якум мо гирифта будем мисоли 845 тарҳи 231. Яъне дар ин ҷо мо дар сатри якум таршаванда, дар сатри дуюм таркунанда ва дар сатри сеюм ҳосилтар яъне фарқро навистем. Яъне аз 5 воҳид 1 воҳидро тарк кунем мешавад 4 воҳид. Аз 4 даҳӣ 3 даҳиро тарк кунем мешавад 1 даҳӣ. ва аз 8 садӣ 2 садиро тарк кунем мешавад 6 садӣ. Яъне 614. дуюм мисол буд мисоли 992 тарҳи 121. Яъне боз ҳам мо аз 2 воҳид 1 воҳидро тарк кунем мешавад 1 воҳид дар таги воҳид менависем. Аз 9 даҳӣ 2 даҳиро тарк кунем мешавад 7 даҳӣ. ва аз сеюмаш аз 9 садӣ 1 садиро тарк кунем мешавад 8 садӣ. Ҷавоб 871. Ин тарзи коркунӣ буд. мисоли 125. тарзи ҷамъ ва тарҳи разрядиро истифода бурда ифодаҳоро шарҳ диҳед. Дар ин ҷадвал мисолҳо дода шудааст ва гуфтааст ки шарҳ диҳед. Яъне дар ин ҷо дар тарафи рост дар разряди воҳидҳо ҷойгир шудаанд ва дар қатори мобайн разряди даҳиҳо ки аз даҳиҳо ва дар қисми сеюм яъне дар ступени сеюм разряди садиҳо иборат мебошанд. Дар ин ҷо дар сатри якум ҷамъшаванда яъне 224. Дар сатри дуюм бошад ҷамъшавандаи дуюм аз 1 садӣ 2 даҳӣ ва 2 воҳид яъне 122. ва дар сатри сеюм ҳосили ҷамъ нишон дода шудааст ки аз 346 иборат аст. Яъне 4 воҳид ҷамъи 2 воҳид мешавад 6 воҳид.
دو دهی جمع دو دهی میشود 4 دهی. 2 سدی جمع 1 سدی میشود 3 سدی، یعنی 346. جدول دوم همین طور فقط از عمل طرح عبارت میباشد. یعنی در سطر یکم طرح شونده از 124، در سطر دوم طرح کننده از 122 و در سطر سوم حاصل طرح یعنی از 102 میباشد. مثال 126 در ستونچه نوشته حساب کنید. در اینجا مثال ها از عددهای سه رقمه و عملهای جمع و طرح عبارت بوده. باز هم ما برای نمونه دو مثال رو گرفته کار کردیم. جواب مثال 126 یعنی 574 جمع 421. باز هم ما از اینجا 4 واحد رو با یک واحد جمع کنیم می شود 5 واحد. 7 دهی رو با 2 دهی جمع کنیم می شود 9 دهی و سومش 5 سدی جمع 4 سدی می شود 9 سدی، یعنی 995. دویم مثال ما گرفتیم مثال طرح بود، یعنی 849 طرح 447 می شود 402. در اینجا در سطر یکم طرح شونده 849، در سطر دوم طرح کننده 447 و در سطر سوم حاصل طرح یعنی 402. ما از 9 واحد 7 واحد رو طرح کنیم می شود 2 واحد، در تگ واحد می نویسیم. از 4 دهی 4 دهی رو طرح کنیم می شود 0، در تگ دهی ما 0 می نویسیم و از 8 سدی 4 سدی رو طرح کنیم می شود 4 سدی، یعنی جواب 402. در اینجا یک مسئله داده شده است، مسئله رو حل میکنیم. از متن مسئله عملهای اریتمتیک رو معین کنید. نازنین کتاب میخواند. وقتی که وی روز یکم 14 صفحه، روز دوم 26 صفحه کتاب خواند. 54 صفحه کتاب ناخوانده ماند. کتاب از چند صفحه عبارت بود؟ ما این مسئله رو میتوانیم با دو طرز کار کنیم. یعنی یکم ما صفحه خواندگی رو 26 صفحه جمع 14 صفحه خواندگی جمع 54 صفحه ناخوانده می شود 94 صفحه، یعنی کتاب از 94 صفحه عبارت است. دویم طرز کار این است که برای ما اول نامعلوم است که کتاب از چند صفحه عبارت است، یعنی x نامعلوم طرح صفحه خواندگی 14 جمع 26 ما از صفحه عمومی صفحه خواندگی رو طرح کنیم می شود برای ما معلوم است که 54 صفحه باقی مانده. پس اگر ما داخل خط رو کار کنیم یعنی x طرح 14 جمع 26 می شود 40، یعنی صفحه نامعلوم x طرح صفحه خواندگی برابر می شود 54. پس از x برابر صفحه ناخوانده 54 صفحه جمع 40 یعنی صفحه خواندگی می شود 94. این صفحه عمومی کتاب می باشد. مثال 127 از روی دیاگرام حساب کنید. خط چند نفر خوانندگان از 100 سانتیمتر بلند است. در اینجا از روی دیاگرام ما بینیم که خط 6 نفر خوانندگان از 100 سانتیمتر بلندتر می باشد. مثال 128 خطی حساب کنید. در اینجا مثال ها از عمل های طرح عبارت بوده. باز هم ما برای نمونه دو مثال رو کار کردیم. ما انتخاب کردیم مثال 356 طرح 132 و دویم مثال 769 طرح 648. جواب مثال 128 یعنی 356 طرح 132 برابر می شود 224، یعنی از 6 2 رو ترک نمی شود 4، از 5 دهی 3 دهی برایت می شود 2 دهی و از 3 سدی 1 سدی رو ترک نمی می شود 2 سدی. جواب 224. دویم مثال 769 طرح 648 یعنی از 9 8 رو ترک نمی می شود 1، از آخر می نویسیم. از 6 دهی 4 دهی ترک نمی می شود 2 دهی و از 7 سدی 6 سدی رو ترک نمی می شود 1 سدی. جواب 121. این حاصل فرق. مثال 129 جدول ضرب رو استفاده کرده حاصل تقسیم رو یابید. در این مثال ما حاصل تقسیم رو از روی جدول ضرب میابیم، یعنی 7 ضرب 7 می شود 49. پس 49 تقسیم 7 از روی این جدول ما میبینیم که 7 است، پس جوابش
7 мешавад. дуюм мисол ёки 9 зарби 8 баробар аст ба 72. пас 72 тақсими 9 мешавад ҷавобаш 8. ёки мисоли дигар 63 тақсими 7 баробар мешавад 9, яъне 9 зарби 7 63. ҳамин тавр мо ин мисолро кор мекунем. мисоли 130 ҳисоб кунед. дар ин ҷо боз ҳам мисолҳо аз мисолҳои амалҳои ҷамъ ва тар ва аз ададҳои серахона иборат мебошанд. боз ҳам мо се мисолро аз ин ҷо кор мекунем. якум мисол мо гирифта будем 279 ҷамъи 320 баробар аст ба 599, яъне 9 воҳид ҷамъи 0 воҳид мешавад 9, 7 даҳӣ ҷамъи 2 даҳӣ мешавад 9 даҳӣ ва 2 садӣ ҷамъи 3 садӣ мешавад 5 садӣ, яъне 599. мо яъне ҳисобкуниро аз тарафи рост аз разряди воҳидҳо оғоз мекунем. дуюм мисол мо интихоб карда будем мисоли 612 тарҳи 311, яъне аз ду воҳид як воҳидро тарк намешавад як воҳид, аз як даҳӣ як даҳиро тарк намешавад 0 даҳӣ, дар ҷои даҳӣ мо 0 менависем ва аз 6 садӣ 3 садиро тарк намешавад 3 садӣ, яъне ҷавоб 301. сеюм мисол буд мисоли 685 тарҳи 332 баробар мешавад ҳосили тар, яъне фарқ 353. мисоли 131. дар ин ҷо мисолҳо аз амалҳои зарб, тақсим ва ҷамъу тар иборат мебошанд. дар он ҷое ки агар амалҳои зарбу тақсим бошад, мо аввал амалҳои зарбу тақсимро иҷро мекунем, баъд амалҳои ҷамъу тар. дар ин ҷо мисоли якум, яъне 43 ҷамъи 80 тақсими 8. мо аввал 80-ро ба 8 тақсим мекунем, баъд ҳосили тақсимро ба 43 ҷамъ мекунем. дуюм мисол ёки 16 тақсими 4 тарҳи 24 тақсими 8. дар ин ҷо мо аввал ҳарду амали тақсимро кор мекунем, пас ҳосили тақсимҳоро ҳосили тақсими якумро аз ҳосили тақсими дуюм тарк мекунем. яъне мо дар ин ҷо кор кардем, яъне 43 ҷамъи 80 тақсими 8 баробар аст. мо баъди баробарӣ 43-ро бо амали ҷамъ нависем, пас 80 тақсими 8 мешавад 10, яъне 43 ҷамъи 10 мешавад 53. дуюм мисол буд 16 тақсими 4 тарҳи 24 тақсими 8. мо аввал амалҳои тақсимро иҷро мекунем, яъне 16 тақсими 4 мешавад 4, амали тарҳи худаш меравад, 24 тақсими 8 мешавад 3, пас 4 тарҳи 3 мешавад 1. сеюм мисол буд мо гирифтем мисоли 20 зарби 8 тарҳи 10 зарби 9. дар ин ҷо низ мо аввал амалҳои зарбро иҷро мекунем, пас аз он аз ҳосили зарбҳо якеро аз дигаре тарк мекунем, яъне 20 зарби 8 тарҳи 10 зарби 9 баробар 20 зарби 8 мешавад 160, амали тарҳи худаш меравад, 10 зарби 9 мешавад 90, 160 тарҳи 90 мешавад 70. мисоли 133. ба масъала савол гузошта ҳал кунед. шаҳраки Гулистон барои маркази инкишофи кӯдак мактаби махсус кушод, ки дар он 200 нафар кӯдак таълим мегирад. 50 нафар кӯдак аз деҳаи Зарзамин тавассути нақлиёти махсус ба таълим ҷалб карда шудааст. мо метавонем ки дар ин ҷо чунин шартҳое гузорем ки агар 50 нафар кӯдак аз деҳаи Зарзамин бошад, пас аз дигар деҳаҳо чанд нафар кӯдак мебошад. пас агар мо аз 200 нафар 50 нафар кӯдакро минус кунем, яъне тарк кунем, мешавад 150 нафар, яъне 150 нафар кӯдак аз дигар деҳаҳо дар ин мактаби махсус таълим мегиранд. ин буд тарзи ҳалли ин масъала. дарси мо ба охир расид.